Салому алайкум, ҳамдиёрони азиз. Ман Ҳикматулло Ҷӯраев. Имрӯз ба шумо дар навори мо тарзи ҷудо намудани кирми лоиқаи калифорниягиро аз биогумус нишон медиҳем. Албатта, аксариятон мумкин ки донед чӣ хел ҷудо карданашон, лекин ҷудо кардани кирм аз биогумус ин яке аз саволҳои асосӣ ҳама вақт ба шумор меравад. Ба ҳамин хотир мо тасмим гирифтем ба шумо усули оддӣ ҷудо намудани кирми лоиқаи калифорниягиро нишон диҳем. Хуб, ана аввал ҷоемонро нишон медиҳем. Ин болои бетон аст. Хуб, аҳмадтин болонгиш уже биогумус шудаги аст, сиёҳ. Мана инаш пору, поруи гов аст. Ина мо компост кардем ва партофтем. Хуб, аҳамият дода бошед, биогумуса мо дар баландӣ гирифтем. Барои контакт шудан каме ба биогумусам об чошидан лозим аст, то ин ки ҳамин кирмо ба ҷои намӣ бирояд, воситаи намӣ ба пору гузарад. Бисёр об намешапем, каме мешапем, ки чтобы нам шавад. Вақте нам шуд, кирмо мебурояд ва ба поруи нав мегузарад. Дар мисоли мо агар ҳаминора мо ҷои алиш мекардем, вақти об чошиданда ба биогумус зиёдатӣ об меомад ва қоқ намешуда. Ба ҳамин хотир ҳама вақт нишебида мо пори нава мепартем. Мана, ё ин ки мана ин гуна нишеб кунед шумо. Мана ин тараф нишеб аст, ин тарафаш баландӣ аст ва об биёядам, рост ба қаторҳои худаш мебиёяд. Мана, бисёр содда, осон аст, бисёр содда аст. Хуб, усули яшик бошад, ин гуна аст. Ҳама тарафша маҳкам мекунед, пори нава камтар тарк карда дар биогумус гур мекунем, то ин ки ҳамун шикофиҳош кирм дохили пори нав шавад. Хуб, дӯстон, дар комментария фикротонро нависен, саволотонро нависен ва дархостонро низ нависен, ки мо бисёртар кадом мавзӯъда ба шумо навор гирем, то ин ки манзури шумо бошад. Ба ҳамин хотир аз шумо эҳтиром хоҳиш менамоем, дар комментария фикр ва мулоҳизаи худро нависед ва барои мо ин мотиватсия мешавад, бисёртар ҳамон мавзӯи ҷолибро ба шумо навор кунем. Ҳозир мерем. Мана инҷа компосте ки мо кардем, ҳамина бурда ба кирмо дода истодем. Ҳозир дар навори оянда мо чӣ хел компост карданро низ ба шумо нишон медиҳем. Мана ҳозир мо дар вақти компост кардан ҳамин мо тапак будан, хеле сахт будан, нигоҳ кунед, хеле мулоим мешаду нама хеле мепусанд, меранд. Ин албатта технологияш аст, оянда ба шумо нишон медиҳем. Ҳамин сафедоям ин бактерия ҳастанд, ки фаъолият мекунанд.